салом алейкум духтарои хушрӯ, бонувон, аппуҳо, модаро. моҳи шарифи рамазон муборак ба ҳамаи шумо. анам оиди анамин курта саволҳо бисёр шудагиай. ман хостум шуморо духтагӣ ду намуд ҳами духтам, якташ приталини, якташ ростак. ҳозир ман дар бораи ҳами шумода чанд намуд карда инро аз ҳар тарафаш нишон медиҳам. шумо бо диққат нигоҳ кунед. ана курта чӣ хел шумо дидестед, дар манекен хай размери манекен нест. кушоди поёнш қариби 1 метре ва аҳамият доден таги кашш дигар хел задагӣ буд. ана ин куртаи дигарӣ бошад. аҳамияти таги каши ин дигар хел кушодтаракай. ин боз аз ками зани калонсолтар гӯем меша. хай боз ино кушод мебошад. ина бинед инҷа дигар хел истодагиай. ана ҳамаи ҳаминоро ҳозир ман ба шумо тоғрӣ карда мефаҳмонам. боз агар яке саволотон ки омад бохел нависонед, ҷавоб мегардонам. ин дафъ мумкин ки шумо тоғритар ёд гирен ша. ана акнун нигоҳ кунед, ҳозир ман болои ҳам иноро мехобонам. аввал аз они худ ман ина нигоҳ кунед. хушрӯвак поёнаш 1 метр кушодӣ дора барои трапетсия омадан. ана аз таги каш ҷои абхват грудиш бинед тангак рафтагиай. сини дарун анамиҷа бари сина ки ҳаст бари он қад камтар чуқуртар дурорему. баъд поёна хел рост, так ранги трапетсия рост, как зонтик бигем поён мекашем секунҷа. ин размери танаи хидмай. ана нигоҳ кунед, ин каме кушодтаракай. бароша нигоҳ кунед, ин дигар хел духтагиай. ана инҷа бинед ай он қадар чуқур дуромадагӣ нестай, баъд кушодай. ин часпида намеистад, ин озодона меистад дар танаи ҳамин зане ки ман духтагиам дар танаш озодона меистад. ана акнун ман ҳозир ёра бо болои ҳам мемонам. ана аз поён ӯ куртаи кушодаю, аз болош ана куртаи кабуд бо тангтараш. ана нигоҳ кунед, ай ман секунҷаи болоша нигоҳ кунед дигар хелаю, поёнангӣ каме росттарак мебиёяд. ана фарқиятша нигоҳ кунед чӣ хел духтагиай. аввал ман ҳамин хел ранги ҳамин кушод гирифта будам. баъд вақте ки медузен дар танаи хитон, ман ҳама вақт мегӯям ки аввал барои хитон якбор бидузен. баъд аз каме аҳамҷа гирифта ина ман тангтар чуқуртар рафтагим. анамҷара ҳолам чуқур гирифта бари синада танг карда, баъд исша секунҷа омадагиам. ина бинед хела тангиш ҳастай. чӣ қадр фарқиятш калона, ай параи пара намераса. ин абхвати груди мана бинед чӣ хел майдааю, ай ина бинед чӣ хел калонтарай. ҳамаи ҳаминора ҳамагӣ бо чӣ хел гӯем там 4-5 сантиметр ҳамагӣ бо чуқуртар меравен ай пораи кадагитон. ҳама вақт аввал калонтар пора кунед, кушодтар пора кунед. ба хитонам ки боша кушодтар пора кунед. танг кардани ҳамин курта ҳамин қадр осоне аст ки кушод кардаш намешавад. як бор медузед, мепӯшед, дидед ки куҷош кушодтара, бо ҳамонҷаро оста оста гирифтан мегиред. ин қолаби худаш тайёр меша. не ки барои ҳамхели трапетсия задан, поёнаш кушод омадан ҳатман бояд поёнаш 1 метр боша. барое ки поёнаша слишком гирдшакл мебурем ки ду параш кашол наиста. ана ҳозир бо ба тарзи дигар хел ман ино нишон медиҳам. мана хеле кушодагиша аз поён ӯ куртаи дигария, аз болош бо ин размери майдатарша мондагим. аҳамияти чӣ хел поёни ин секунҷа ранги зонтик омадагиай, поёнанги курта ростак омадагиай. ана хел фарқият дора. ай ду тараф ҳамқаи ина бинед ай мо таганги точени ия намераса. ин кушодтарака ҳам дурозтарак. барои платья омадан ҳатман дароз мегирен ина. ҳамин куртои тарафҳои аз дигар давлатҳо мебиёранд, аҳамияти куртои дарозанд. не ки вақте ки ҳавайёрам пӯшанд дар танҳо тагошон ду бараш кашолай. вале бисёро савол метиҳад ки чаро ду бари курта кашол мебиёяд. ин мебиёяд кашол, ба он вақте кашол намебиёяд ки абхват грудия танг бидузену сина қапида иста, ба ду тараф кашол наиста. инжда бисёр зиқ нашавем вақте кашол мешавад. ай поён гирен гирд шакл бубирен ша.